ҳамасола аҳолии шаҳри турсунзода шаҳраки пахтобод ва ноҳияи шаҳринав меафзояд. Зеристгоҳи равшан имрӯз дар ҳадди ниҳоии иқтидори худ кор мекунад. Аз ҳамин сабаб ба хотири таъмини ҳамешагии барқ аз моҳи феврали соли 2017 аз ҷониби пудратчии Тоҷикгидроэлектромонтаж корҳои таҷдиди зеристгоҳи равшан оғоз ёфт. айни ҳол иқтидори зеристгоҳ ба 275 мегаампер баробар буда, баъди анҷомёбӣ ба 375 мегаампер расонида мешавад. бинандагони гиромӣ, айни ҳол мо қарор дорем дар зеристгоҳи барқии равшан ва дар ана ҳамон ҷое ки трансформатори нав ба истифода дода мешавад. ва чӣ тавре ки шумо мебинед, кормандони барқи шаҳри турсунзода паи таъмири ноқилҳои барқгузар қарор доранд. ба гуфтаи онҳо, сокинони маҳаллаи якум аз соати 16 бо барқ таъмин мешаванд. трансформатори нави замонавӣ ба ин зеристгоҳ аз давлати чин дастрас карда мешавад. анҷомёбии таҷдиди зеристгоҳ моҳи декабри соли 2018 ба нақша гирифта шудааст. барои хушсифат ва мунтазам таъмин намудани нерӯи барқ дар мавсими тирамоҳи зимистонҳои 2017-2018 дар асоси нақшачорабиниҳо як қатор корҳо ба нақша гирифта шудааст. аз ҷумла дар хати барқи ҳавои 10 киловолти чашмаки 5 зеристгоҳи равшан, дар зеристгоҳи трансформаторӣ аз таъмир баровардани трансформаторҳо ва буридани шохаи дарахтон аз ҳудуди ҳимоягари хати барқи ҳавои 10 киловолт ба нақша гирифта шудааст. боиси тазаккур аст ки баъд аз анҷомёбии корҳо зеристгоҳи мазкур метавонад шаҳри турсунзода, шаҳраки пахтобод ва ноҳияи шаҳри навро пурра бо қувваи барқ таъмин намояд. зайнаби зайниддин, Дилмурод Шарипов барои барномаи иттилоотии Хабар.